Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Имрӯз бардуро чӣ хеле десем бо як навори пачкаи дига барои шуморо тайёр кардагем. Бисёри бардуро а пачкаҳо модаро хонаҳои хучона дар WhatsApp мо роӣ кардан гуфтанд ки реклама кунен. Бардуро мо имрӯз бекортараш нем, ози нархҳои ҳамвора гап мезанем. Видео имрӯзаро то охиша тамошо кунем. Бардуро нархҳои беҳтарин ай боварӣ дорам ки ай ҳамин видео шумо як замин ё як хона ё ягон квартираи арзон мехаренда барое ки тенҷи бад омадагия. Бардуро тамошо кунем. Хулосаи гап мисол ай ки ҷое ки хона дар кораи замин дар кораи квартира дар кораи дар комментария бинависен. Ман ҳаракат мекунам ки ай мо ҷои гуфтаги шуморо биёвум. ва ҳам як дона лайки бепла бичқем ва касе меҳмонем подписатсия кунен. Неми рақамҳода агар ягон чизи фурӯшӣ дошта бошен дар WhatsApp-аш бинависен. Бардуро рафтем. дӯстони азиз, эълона сар кардем як ҷода ёнбош кунен. Видеои моро бо диққат гӯш кунен. Бардуро бо диққат. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат тарафи Истиқлол да. Бардуро хонаи фурӯшӣ шаҳри Ваҳдат тарафи Истиқлол. Ина як бор дига бо такрорат кардесам. 6 сотиқ замин дора як хонаи калони хушрӯ. ремонтш бардуро шикатуруш кардагия монтажи светча гузарондагиян. ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом дора. гирди хона чӣ хеле десем бардуро маҳкамай тайёрай мисол. фақат сума мети ремонта мекунӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. ана аки бардуро нарша гӯш кунен. нархиш 85 000 сомонӣ. чӣ хел нархи арзон да, бовар кунен. марҳамат касе ки сум дора бардуро инами хонаи беҳтарина бихарен. 85 000 сомон дар шаҳри Ваҳдат. ина номерои телефонаш занг бизанем. дӯстони азиз, эълонмона давом метем. дар видеои пештара дар комментария нависта будем ки ай шаҳри Душанбе ягон хонаи арзон бумон. бардуро ина хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе тарафи Ваданасоз дай, маҳаллаи Девдара. 4 сотиқ замин дораву 3 дар хона. бардуро кухни вана дар дирни хонае. кухни вана дар дирни хонаш бидай. ремонт чихай хеле десем бардуро ремонти коробкае мисол. сум боша мегири я ремонтш мекунӣ. хонаи созай проекти хушрӯае. о свет дора гуфтагия нарша бардуро ва хоҳарои азиз 120 000 сомонӣ мега. гуфтагия ки мисол бо касе хонахари аниқ боша арзона мешава. инаи номерои телефон шай бардуро номерои Россияи даҳами рақамҳо WhatsApp ҳам дора. шумо метавонед ки маълумоти бештара даҳами рақамҳо занг бизанед. 120 000 сомон шаҳри Душанбеда. дӯстони азиз, эълона давом метем. агар имконият дошта бошен ҳамон як дона лайки бепла бичқем ва дар комментария бинависен ки аз куҷо хона замин квартира дар кораи шумо да. бардурои хонае десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб тарафи аэропорт дай. 8 сотиқ замин дораву 3 дар хона бардуро боло да дора, 3 дар хонаи дига поён да дора. ремонти якум этажиш бардуро созай мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. кухни, ҳоҷатхона, ҳамом дора, оғил, чойлоб, аловхона доштай. гирди хона бардуро чӣ хеле десен маҳкамаи қариби бозор дай. ҳама ҷош созай хулоса ҷои зур дай. нархша 195 000 сомонӣ мега. бо гап мезанем гуфтагия бардуро. бас соҳиби ҳамин хона гуфтагия ки ягон квартира боша ай шаҳри Кӯлоб алишам мешава. ё 195 000 сомон мети ҳамин хонара мехарӣ бардуро ё ки алиш мекунам ба квартира. ина номерои телефонаш маълумоти бештара занг бизанем бародарҷоно. дӯстони азиз, эълона давом метем. ози хонаҳои фурӯширо гап мезанем, тамом мекунем, баъд заминҳои фурӯшида мегзарем, баъд квартираҳои беҳтаринда. барои ҳамун ёнбош кунем то охира. дӯстони азиз, объекти тиҷоратии фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон ҷамоати шаҳраки ҳаёти нав да будай собиқ полигон. 47 сотиқ замин дора бардуро. 47 сотиқ замин, як қисмаш детаҷа чӣ хеле дастурат десен, гирдиш маҳкамаи дарвоза дора. ҳуҷҷатҳоша ҳамаш 100% кардагиян. нархиш бардуро 400 000 сомонӣ мега. 47 сотиқа 400 000 сомонӣ. гуфтагия ки бо арзонам мешава. хай мисол ҷои хубай барои ягон ферма кардан ҷои хубай неки. бо як бор дига такрор мекунам бародарҷоно ки 47 сотиқ замин дора, нархиш 400 000 сомонӣ. ина номерои телефони ҳамин бародараш. шумо метавонед ки маълумоти бештара даҳами рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, касе тамошо кардесем бардуро имконият боша ҳам як дона лайки бепла барои меҳнатҳои мо бичқем ва дар комментария бинависен ки аз куҷо замин хона квартира дар корай. бардуро касе тамошо кардеса бига ки о ака тамошо кардесам. мегзарем ба заминҳои фурӯшӣ.
бардорои замине десен қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ 3 сотиқ замин дора як хистрои материалаш овардагиай. соҳиби замин мегӯяд ки замин дар ҷамоати Зайнобобод деҳаи Ҳасанобода қарор дора. аймости 46 то ҳамин замина бардро 11 километр раҳ будай. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% 3 сотиқай, ҷош ҳамворай, свет дар пеши ҳамин замин ҳастай, ҳамсоя ҳастанд, зиндагӣ доранд дар лави роҳи Душанбе ёвон. сабаби фурӯхтанам срочни пулум дар корай. нархш бардро 32 000 сомонӣ, 3 сотиқай, 32 000 сомон. ина номуракҳои телефонаш, метонен ки занг бизанем бардаҷоно. дӯстони азиз, эълонат давом метем. заминои фурӯширо ҳозир гап мезанем, бо квартираҳои арзон да мегзарем. бо як бор дигар да ёдтон биёрам. хоб бардорои замине десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара. дар ноҳияи Данғара бардро 6 сотиқ заминай. гирдиш маҳкамай, чихеле десен на сангам овардагӣ будай. соҳиби замин мегӯяд ки замин ҷои зур дай, илтимос касе харидор боша ба занг мизана. ягон сидан ё хечибеки тенҷ боша болои сумам бита мешава. ина бардро ягон мошини сидан ё хечибек дошта бошен, мешава ки битен болои нами замина бихарен. дар ноҳияи Данғара 6 сотиқай. нархш бардро 37 000 сомонӣ мега. арзонам мекна, чихеле гуфтам алишам мешава. ина номерои телефонаш, занг бизанед. дӯстони азиз, фақат эълон мекунем, бардоро менависанд ки аз шаҳри Хуҷанд замин, хона, квартира бисёртар монанд. бардоро аз шаҳри Хуҷанд мода камтар менависанд дар WhatsApp мон, эълон камтарак роӣ мекунанд. не ки барои бародарои ғариб мон, бародарои мисол аз Хуҷанд тамошо мекунанд мора, ина як замини фурӯшӣ дига ёфтем. наёфта намешава гуфти гапҳо. замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, 6 сотиқ замин дора бардоро. тарафи Сайхунда як хистрои материалаш овардагиай. соҳиби замин мегӯяд ки ҷои зур дае замин. нарша бардро ва хоҳарои азиз 50 000 сомонӣ мега. дар шаҳри Хуҷандая 6 сотиқ замин дора. ина номерои телефонаш, номерои Тоҷикистонай, занг бизанед. бардро эълона давом метем. агар хаста нашида бошен, ҳамун як дона лайки бепила бичиқем ва дар комментария бинависен ки аз куҷо замин, хона, квартира дар кораи шумода. ман ҳаракат мекунам ки гиҷое меген арзонтар биём битам шумода. бардро бисёр вақт менависанд ки аз шаҳри Душанбе мода замин биё. бардро ина як замини фурӯшӣ дига, чихеле гуфтум қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 3 сотиқ замин дора. дар ноҳияи Фирдавсӣ дай. як хистрои материалаш овардагиай. бардро ина кӯчаи найса неҷа дирни замина, ина санга ҳама чизош овардагӣ будай. бардро соҳиби замин мегӯяд ки 3 сотиқ замин дар поёни корвон назди поста будай. нархиш 105 000 сомонӣ. хайди шанбеда бардро медонем ку мисол замин, хона як хел ҷода қиматай. 105 000 сомонӣ. ина номерои телефонаш, касе харидорен, занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. касе тамошо кардесе бигӯяд ки о ака тамошо кардесем. мегзарем ба квартираҳои арзонак. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. як хонага дар 2 этаж қарор дорад, 33 квадратни метр. дом бардро новостройка, хона без ремонт, коробка. соҳиби хона гуфтагиад ки хонаи фурӯшӣ дар Шамсиддини Шоҳӣ, новостройка, пеши маҷмӯаи варзишӣ. доми 45 срочни фурӯхта мешавад. ягон харидори аниқ боша, бо торговатсарам мекунем. чихеле гуфтам бардро як хонага дар шаҳри Кӯлоб, нархиш 70 000 сомонӣ. номерои телефонаш ҳастай, маълумоти бештараш мо метонем ки занг бизанем. дӯстони азиз, эълона давом метем. квартире десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, духонага дар 2 этаж қарор дорад, 50 квадратни метр. дар райони Нефтияни гуфтагиай. бардро доми пешинаи хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мегӯяд ки 200 метр дуртар айраҳай пиёдараҳ дора. хоб сарай доштай бардро, калидор дора, туалет, душивой, кабина ҳамаш ҳастай, кухни ҳамаш будай. хулоса ҳамаи чира доштай бардро дар шаҳри Душанбе, духонага дар 2 этаж. нархиш 145 000 сомонӣ. маълумоти бештара бардро шумо метонед ки хайд да ҳамин рақамҳо я занг мезанед, мепурсен ки чӣ хеле. дӯстони азиз, эълона давом метем. бисёр вақт дар комментария менависанд ки шеринар ягон квартираи арзон биёвай шаҳри Бохтар, Пештара, Қурғонтепа.
бардурои на як квартираи арзон ёфтем, чӣ хеле гуфтам қарор дорад дар шаҳри Бухтар. Як хонага дар 10 этаж қарор дорад 35 квадратный метр райони Тецда будай. Дом новостройка, хона без ремонт, коробка чӣ хеле десен. Соҳиби квартира мега ки ана доми зурай лифт қатӣ мешава. Бардуро 10 этажда як хонага пеши мактаб наздики магазини Ёварда будай. Нархиш 140,000 сомонӣ. Дом новостройка бардуро хай мисол лифтдор мешидай 140,000 сомон. Ина номерои телефонаш занг бизанем. хаста набошен дӯстони азиз, эълона давом метиҳем. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, як хонага дар 10 этаж қарор дорад 30 квадратный метр райони Пахтакор. Дом бардуро домои пештараи хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мега ки як хонага дар 10 этаж қарор дорад срочно бояд бифурӯшемша. ана трезош бардуро пластика будай, балконаш сини раҳа нигоҳ мекуна. Нархиш 149,000 сомонӣ. як хонага бардуро дар шаҳри Хуҷанд 149,000 сомон. инаи номерои десен номерои Тоҷикистон бардуро шумо метавонед ки маълумоти бештара занг бизанед. бардуро ва хоҳарои азиз, ин буд навори квартира ва хонаҳои заминӣ ва заминҳои фурӯшӣ. намхелӣ эълон буд. касе то охири видеоро тамошо кард, дар комментария рақами 1 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатъиман намхел чақчақ карда тамошо карден ва касе меҳмонем подписатсия кунем бардуро, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошен. агар видеои имрӯза шумо да маъқул шуда боша, ҳамин як дона лайки бепулам биҷиқен. ҳамин видеоро дар имоатонам поделитсия кунед. ва аз ки ҷое ки хона замин квартира намондум, дар комментария бинависен. ман ай ки ҷое ки мисол бардуро менависен, ай мо ҷоҳо арзонтар агар ёфтам, барои шумо намхел реклама мекунам. мисол дар ватсайп мо роӣ мекунам, мо барои шумо намхел реклама мекунем. баъд мисол 2-3 рӯз шид набудем, хай дига кородам ҳастем бардуро, мисол дига кородам машғул ҳастем. хай чанд қа шумо дастгирӣ кунем бардуро, агар шумо лайк монед дастгирӣ кунем, комментария бинависен. мо мисол як рӯз пас, 2 рӯз пас барои шумо наворҳои хуб мекунем. раҳмат барои дастгиритон, зинда бошен. то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша. худона эҳтиёт кунед дӯстони азиз. хай